Иннаке мани саги ҳамсоя таза гаран кард, метроя карчука парчука ҳамаро памал кардад, агарат нам ҳамаро ҷазӣ карда рафта. Ҳамҷоро маҳкам кунам то. Ала бай. Ҳа, ҳамиҷадам, биё баша. Ин ҳамиҷа қалқаями шикафира маҳкам кардистам, ҳамин саги ҳамсоя безар карда, рост табига медорад. Саг пагамон, саг пагамон, саг пагамон. Хоб. О худобой. Ту мара марда гурмия вуручат кун. Чӣ вуручат? Вуручат ами ки? Ҳамин ман шав хонада набудам. Шав хондам на ки як хонумчак занг зад, ман рафта будам, район рафтагӣ будам. Пеши арос рафти, арос. Хаб хаб бо ҳамсоя мега девол муш дорам, мушои ҳозир телефон дорам, сразу телефон мекунам, барои ҳамин қа эҳтиёт шуда наку. Ҳамин ой худорбой, ҳамин қабручат ки яке зани ма дидакта. Яке ту да занг зад, буги ҳо Дӯстмурод қатима буд бугу, тамом, ин ҳамин хага бугу, тамом. Ҳам Дӯстмурод қатим буд бугу. Яке занг зад, ё ки дидиша бугу, ҳо Дӯстмурод қатима буд, яке пурсид мабодо, бугу Дӯстмурод қатима буд, тамом. Ҳамин кор ҷонат халос. Тамом, то ма барам ки капам тут кайга. Хай худат фели зани маро медони худ. Майлиш, майлиш. Ҳамин ҳамсояро ба дод оварди, худат медони. Шеф, ҳамин телефон кард ку, алия. Дӯстмурод меги? Қатима буд. Тамом. Ҳамин қабручат ку? Гап нест. Тамом. Тамом. Ма ҳамин ҷара маҳкам кунам. Хоб. آمدم حاضر. Ассалому алайкум. بیا خوب درام. با چه کرد خواب خدا انداختگی؟ در کجا بودی؟ چقدر؟ دیشب تو در کجا بودی؟ ҳашар охи хуни бой холдор бойда ҳашар буда хонаша болош андово кард ҳашар файрод кард мон. ҳашар чӣ хеле ҳашар буда ки ин ҳашар дар шав буда? Ту занак маро бовар накардисти а? Ман хони бои холдор бойда ҳашар да буду мегӯм. Чӣ хел занакати хурден дили ҷигар ме? Чӣ хеле ҳашарай дар шав ҳашар мешавад? Хай ҳамун хонааш ҳашар кард, ай рӯз то шав кор кардем, шав монда шудем, рафтем хонааш хор рафтем ина бовар накардӣ ман зангиш мезанам. Хачи гап зад. Ина ина. Ина бовар намекунам ре. Ман мегуфтам одами дурӯғгӯ бошум ман. Ҳама дурӯғгӯ дурӯғгӯ да монандам ина ина. Телефон кун. Бобои холдор. Ман худам гап занам. Дар шавам ҳашар мешида. Ҳози ина ҳози. Ина ина гудок рафт ман ина гап зад. Гап зад ина ба ҳазур гап зад. Дар айн кияи мара таза гаран кардист, дай телефон калара гаран карда ки мани дар ҳамин вақт кияи мебардарам мезанам. Алё. Бобой холдорбой, ман туро чӣ пурсам? А зани Дӯстмуроди ту? А шет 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 шет, напурс, напурс. А Дӯстмурода мегӣ? Дӯстмурод ина ҳозир қатим ҷӯя кашидеста яхе. Ай? Ина дидӣ, ту маро бовар намекунӣ. Ман ина дурӯғ мегӯм. Ҳамун мусибатам ту да дурӯғ мегӯм.